Рӯзатон бахайр башоди дӯстони азиз. Умедворам ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. Мо ҳам шукронаи худосозим хубем. Чӣ хеле ки дар ҷадид ҳастед. Сурати маҳваш дина дар чӣ гирифтиян? Дар соли навишон гирифтиян. Ирӯз овардиян 3 дона сурат гирифтаи маҳваш. Ози нишон метимтона. Инаи якумош, инаиш дуюмош. Қати бобои барфӣ сурат гирифта. Ина ранги кино борем бигем бобои барфи сунъӣ нигоҳ кардагай, мумкин бо ида сурат рӯӣ карданда бо сунъиш нигоҳ кардагай. Ҳамо халаи дӯстони азиз хушрӯак сурат гирифтиян. Суратҳои бениҳоят зебо. Якташ инаи хеле калонае, якташ инаи майдатарай, бо инаи поёнгиш ранги чӣ борин калонакай. Иҷадахай ина талабошон, ина иҷа ҳама талабакошон ҳамашон нигоҳ кунед фатача пӯшидиян. Чикастон бурук пӯшидиян. Ами хеле хай кӯдакако хушрӯш дар лабоншон ханда, ями хурсандай бигем ҳамаш. Баъди чай ба фикрам партовтаран. Хай бобои барфи қати маълимаҳошон айда уҷа. Хеле хеле дӯстони азиз хостим амиёрам ба шумо нишон битим. Ака ма фақат ами маҳваша нишон доданем дӯстони азиз. Хай кӯдакои касе дар инҷа ҳастай. Мумкин кӯдакои ягонтаи шумо кати маҳваш мехонанд. Ина касе кӯдакошро бишноса ҳатман дар комментария бинависа. Инам хеле хай влога то охирша тамошо кунед. Бо мо бошед. Хеле миннатдор мешавам. Аз ҳама миннатдорам барои суханҳои бениҳоят хуб. Дӯстони азиз, ҳамин нонаки хрустияш има нишон битем. Хулас дар ин духовкаи нав нон пухтум, кулча пухта будум. Нигоҳ ку ҳама ҷош яхел сурх шуда. Ҳама ҷош яхел айна. Саб сурхи хушрӯай. Так тор ҳамаш яхелай. Анози дар одулам пухтестам. Аку худо дод дар духовка якта гузаштагим иша пухтам. Чута дар видео камтарак ранга хушрӯ наметиян. Некем ами ҳамаш яхелай. Ами ҳама ҷош ягон ҷош намонда ҳамаш яхелай. Духовка ами қа фарқият дора. Ози бо як чи дигам кадестам вали нишон битем. Инаи хали чӣ меган ира? Батонам пухтестам. Ку ирам бупазам ку ишам чӣ хеле меояд. Ку ма фақат барои санҷиш пухтестам ёра. Дар духовка ку чӣ хеле меояд. Иди хушрӯ биёяд дига амида мепазам. Инам хеле хай. Ира мондам ози одул дам мондагим. Ози уро биёрам баъд уро бибинед ба ира ба баҳо метиеда. Хайна одул да пухта овардам барое ки нами ҷош сурх намеша якумош. Баъд дуюмош ма ира тов дода будам. Инаи тарафуш тенаш баландтарай месӯза. Ами вақте ки якуми ҷаш мепаза баъд тов метӣ бо ҷаш мепаза. Баъд хеле камтарак дер кади даравак месӯзона. Инаи хай ҳама ҷош як хеле сурх шудагай. Одул дам мекунона даравак. И чӣ хеле ҳаст ҳамо хеле ям дам мекунона. Некем одул дам мекунона. Некем сурх намекуна. Инами лавакош сурх намешава. Лавои тен ними ҷош. Инам хеле хай фарқият чо намеқай. Дӯстони азиз, инам хеле хай пухтак ма гирифтамша. Ҳама вақт инам хеле мекафа. Барое ки дурунаш хушрӯ мепаза. Баъд бениҳоят мамаза гирифта ба маззаи барои ами саҳари чой хӯрданда маска шакида бихӯре. Ози қак бисем ҷош хрустияш меша. Дурунаш мулоимак хунуктар боша ва мебаромша. Инам хеле хай нормал омад. Ҳама ҷош сурх хушрӯ. Ина сурхаки хушрӯ ҳама ҷош. ҳатман касе ам хеле духовка дорад. Чанд кас гуфт ки ма дорам истифода набурдагим. Истифода бубаред. Нона хушрӯ мепухтай. Печени самбуса ҳам хеле чизоро хушрӯ мепухтай. Бисквита дар қолаб хушрӯ мепухтай. Хеле дар лист пур кунӣ мумкин хушрӯ бупазам. Иқа ки мондам уқа ба дилам напухт. Инам хеле хай. Дӯстони азиз, барои кӯдако боша камтарак чӣ мекунам? Чӣ меган? Печени, осонак, кам харҷак, дар холодильник чизе боша, якум шир. Шири мо ҳама фарқ оварда дар ҷош турушидагӣ будай. Монда будум. Инам хеле ҷиру ғочидай. Шир ки дохтем баъд
қаймоқам пешай чӣ мондагӣ будум иам камтарак маззаш гирехтагиай. баъд як казия бор нависта будум, авхалиро тайёр карда иста будум, нависта буд ки ма букунум кӯдакам шикамдард мешаванд, чӣ мешаванд? Ҳеҷ намешаванд. Вақте ки пухтак, дӯстони азиз, ҳеҷ намешавад. бисёр мами қаймоқа ма дар хамир медозам, кулча ба маззае мешавад ки кулча. Инам хеле хай якҷоя мекунем, шакар дошта. Ҳами худаш чӣ хеле ки медонед, қаймоқ руғаниай. Дига ягон чӣ намеандозем, фақат чӣ меандозем? Разрихли тел мендозему ба орд хамир мекунем. Инам хеле об кишид шакарош. Як бисёр пичин мешавад. ҳам мулоима ки резона ки хушрӯ меояд. Ҳам бисёр мекунам хеле барои кӯдакора. ҳам дар духовкаи нав мепазем якум бор пичинӣ. Инам хеле хай. ака дӯстони азиз, ҳама элак доштак ба ман гуфтам хеле элак бихарам. харидам и қеъӣ мераза то и мераза, намедонам барои чӣ хеле рехтестай. вообще нарехтестай. И бояд хеле нарезу хойра. хулас дӯстон, аями эла ки бобоги худам намонам. иро гуфтам ки чӣ накунем? хало домо доб найбиё ҳанхал бихарем. харидоварда майдатарша бихара уфтобдим. барои ами бисквито ами орд меандозӣ похе. намедонам барои чӣ ини халида соз кор мекунад. вақте орд меандозӣ вообще кор намекунад. чун намедонам. хайнам хеле хаями я тай дига доштум, я тай круглии дига доштум, намедонам куҷо шидай. ами шаварам омад як рӯз ҳавои гуфт ака ҳамиам элак шид, тамом дигам ту гум шид. девонҷо партов чока. дига гум кардам шад. инам хеле хай орда бехтам ба ҳамун чии худаму чӣ мекунам? хамира тайёр мекунам, баъд нишон медиҳам. дӯстони азиз, ҳами омадестай, номадестай. инам иҷа ман ҳами хеле пичинакор инам хеле кардам. ҳозир нишон медиҳам ба кадом шакл кардам, барое ки гуфтам як бикунам. дар дарунашон шоколад дохтам, ё шоколада. шоколад ягон кондитерс ки дина нишон додагӣ ма дохтам. намедонам ака ин шоколад обам шава обам шава, дар ҳамун ҷош об меша, дар дари ҳами хамир. ва фикрам соз меша. хай чӣ хеле кишид, бо шумо дар нишон медиҳам. хай формашо бигем як хела нестанд, ҳеҷ гап надорад. барое ки муҳим маззаш ки хушрӯ бошад, кӯдако хушрӯ мехӯранд. барои ҳамо инам хеле хай ба ҳамин шакл кардам. ами я намуд пичине ки ҳаста ҳам хеле беқолаба, ҳам хеле ҳартарафа. кӯдакои ма бениҳоят дӯст медоранд надори шоколадбор. барои ҳамо ҳамин хел кардам ку ба мазза мешида бошад ё ки не. ба ҳамин шоколад и худаш ҳамин хамир бе ягон чӣ ба маззае. анами хел хай ҳозир хушрӯ карда мондестанд дар лист. бомонам дар духовка бопаза, бо дар шумо нишон медиҳам. осонша боша барои шумо роли ба кадом шакл кардам мамнӯшам нишон медиҳам. просто кулола кардам. ранги чӣ боред? и хамир дам мекунад, ногуфта намонад. камтарак дам мекунад. барое ки ҳам разрехтил дохтагием, ҳами дигар ҳам беразрехтилам. худаш инам хел хай гирифтам шона мемонам озӣ. инам хел дӯстони азиз, хамирмон суст нестай, хамирмон сахт нестай, сустай. дар тагуш орд кардам. инам хеле куррук мекунем ша, я бало карда ба ҳамин орд куррук мекунем ша. барое ки сахти бад худам накардам ша. пичин мулоим боша бо ба маззае. барои ҳамо мулоимтарае. орд кати ҳами хеле ранги чӣ борин, ҳами хеле рулон борин мекунем ша. баъд ҳами хеле мебарем шаву. ҳозир камтараки дигам тунук кунам ша ба орд. инам хеле ҳама ҷоша як ченки кардем. баъд инам хеле
мебурем хай. вақте ки бо буридем хали хеле буридем бо даме болои чи хеле меҷиқемша тамом худаш қолабуш тайёр меша. агар омадеста буд агар номадеста буд хеле мегирем ина меҷиқем и тарафша мемонем хеле қолабака чи хеле ки бе круглам наёя ҳеҷ гап надора. дӯстони азиз ина мера буридум ина мобайниш бигирем хушрӯ мепаза хушрӯ инам хеле ба мазаи гудокода махқуле меша ки фақатам хеле нигоҳи хеле мекунӣ бо да ҷош мераса. инам хеле хунук шид хайра буридум пичинам қариб тайёр шуда ози тайёр шавад баъд видеоро ҷамъ баст мекунем. дӯстони азиз пичинакои мо пухтян чӣ хеле ки дидестед гӯши бадан ҳози камтарак хунук шаванд ба шикаста нишон метам хай па виду нормал най ҳозирашт чӯ хира омадестай чӣ хел шудестай нормал най хеле ба видуш биги насӯхтай ҳози хай хунук шава ба шиканонда нишон метам шикалоташам аку гуфтум ов шуда мереза ки не нормал наистода. дӯстони азиз ина камтарак хунук шуда бисёр нему камтарак ина дирнаш и хунук шава ба мо шикалоташ хушрӯ меша барои чӣ ки кӯдако аллакай хурдестиян инам хел хай ба мо иштиёи таом касе хурдеста иштиёи таом хай не нономама хушрӯ омад ишам хушрӯ омад ҳамаш хушрӯ. дар инҷо бошад видеоро ба поён мерасонам то видеои оянда дар паноҳи худо бошад. худо нигаҳдори ҳар яки мо ва шумо бошад. хайр дӯстони азиз.